дуруд бинандаҳои азизи шабакаи иҷтимоии далери моалӣ, умедворам шумо хубу хушу саломату сариҳол ҳастед ва серпул низ, чун мавзӯи имрӯзаи мо дар давраи буҳрони иқтисодӣ ки дунёро дорад фаро мегирад мавзӯи пул аст. вале рӯбарӯи мо муаллим аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон, факултети фалсафа, шӯъбаи психология Юраҳмадов Али Аҳмад ҳузур дорам. мо ҳудуди 2 ҳафта пеш бо яке аз шогирдошон маслиҳат кардем ки бо муаллим як суҳбате анҷом диҳем дар мавриди психология, яъне равоншиносии мардум, ки дар ҳамин давраи буҳронӣ, дар давраи ҷанг, ки тоза коронавируса пушти сар кардем ва ин ҷанги Путин бо Украина шурӯъ шуд ва дар ин гирӯдорҳо мардум бояд дар чӣ рӯҳия қарор бигиранд. мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо. Хуб, дар аввал ягон дуруду паём шояд ба мардум дорем. дуруду паём ба ҳамаи он бинандагоне ки дар саҳифаи шумо ҳастанд. рӯзи шумо ба хайру шодӣ бошад. бинандагон, ман ҳар имконият, ҳар дараҷаи фаҳмише ки дорам вобаста ба талаботҳои, вобаста ба саволҳои албатта пешниҳодшуда кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам. Бале, чӣ шуд? Ман ҳоли як дақиқа. метавонем ина насб кунем, бахшиш аз мо ки бехайр чӣ мешад. дар зимн муаллим аз саҳифаи худашон дар ютуб дорам ва барои саҳифаи худашон сабт карда истодам. саҳифатон чи аст? психология амалӣ. психология амалӣ дар ютуб ҳатман обуна шавед. суҳбатҳои бисёр ҷолиб аст. хоб, бо иҷоза инҷо ки ҳаст ман ки манам бед садора чун симфона дига мехом садора тозатар барои шумо пешниҳод кунем. бо иҷоза. акнун мехостам муаллим ина бифаҳмам ки дар ҳамин давроне ки мо буҳрони коронавируса гузарондем, мардум дар аввал як кам ба таҳлука афтод ва маҳз ҳамин равоншиносо буданд ки мардума ором карданд. яъне то куҷо фикр мекунед ки ҳамин илми равоншиносӣ имрӯз дар Тоҷикистон рушд кардааст ва ба кӯмаки мардум омода аст ва мардум ба онҳо боварӣ доранд? то куҷо ина эҳсос мекунед шумо? албатта бисёр як саволи печ дар печи ҳаст ки як саволе ҳаст ки ҷавоб додан ба он як мазмун ёки як тарафа ҷавоб додан бисёр душвор аст, чунки дар ҳудуди ҷумҳурии мо ки бештар таваҷҷӯҳ ба дин доранд, бештар таваҷҷӯҳ ба суҳбатҳои динӣ ки доранд, ба суҳбатҳои психологӣ таваҷҷӯҳ тамоман кам аст. баъдан вақте ки ҳамин ҳолатҳо вуҷуд дорад, яъне илми психология, пешравии илми психология, бовар кардан ба илми психология ҳам каме душвориҳоро аз сар гузарондагӣ буд ва махсусан ҳамин камбудӣ буд ки мардум дар ҳолати яъне коронавирус бисёр ба таҳлука дода шуданд, бисёр ба як ҳолати манфии психологӣ дода шуданд ки ин ҳолатҳо зиёдтар таъсири манфии худро ҳам ба саломатии инсон, ба мардум, ҳам ба яъне худи давлат таъсири худашро расонд. пас зарур аст ки домулоҳои моро ки аз илми психология низ бохабар бошанд, чун онҳо минбар доранд ва мардуми зиёд онҳоро гӯш мекунанд. албатта он домулоҳо ҳам як психологи тайёр ҳастанд. мактаб нагузашта психолог ҳастанд. бале, мактаб нагузашта психолог ҳастанд. ба хотири чӣ? он ҳам дар равияи психология кор мекунанд. яъне он равияе ки имрӯз масалан домулоҳо кор мекунанд психологияи маърифатӣ, психологияи рафторӣ ҳаст. аммо дар мардум ки дорои психологияи гуногун ҳастанд, ҳама ба ин чиз такя намекунад, ҳама ба он чиз бале ба он такя намекунад. пас аз ин минбари домулоҳо мешавад истифода кунем? бале, барои чӣ не? ба суола мехостам ҷавоб бигирам ки яъне мардум имрӯз боварӣ эътимод дорад ё ки кам аст ё зиёд шуда истодааст? бале, равияҳои гуногуни илмӣ ҳаст. масалан агар шахсе ки дар Тоҷикистон бо равияи психологияи маърифатӣ рафторӣ кор кунад, он нафар мизоҷи зиёд пайдо мекунад, он нафар бинанда ёки шунавандаи зиёд пайдо мекунад ва корҳои ислоҳнамоии психологиро низ дуруст ба роҳ бурда метавонад. аммо махсусияти дигари ин аст ки дар фаъолияти корӣ ман бештар аз принсип ёки корҳои психоанализ ёки гештальтерапия ки кор мекунам, ба равияи психологияи маърифатӣ камтар, яъне муқобил не, камтар самташ дигартар аст. барои ҳамин вобаста ба эътиқод
вобаста ба талаботҳое ки дар худи мардум ҳаст, мо метавонем ки ин ҳолатҳоро яъне гӯем ки як чанд фоизе ба илми психология таваҷҷӯҳ доранд, як чанд фоизе ба илми психология таваҷҷӯҳ надоранд. Яъне ба бале, дар кишварҳои хориҷ қариб ҳар як нафар психологи худашро дорад, ё ҳар як оила. бале ва дар мо чи аст, яъне давро бисёре аз кору касбу вазифаҳоро аз даврони шӯравӣ ба даврони истиқлол қиёс мекунем, ки мегӯем даврони шӯравӣ ин буд, истиқлол ин буд. Яъне фаъолияти психологро ба даврони шӯравӣ ва даврони истиқлол қиёс карда мешавад. Яъне он давра мардум психолог доштанд, ҳоле надоранд, ки он даврам ҳамин хел буд. не, як даврае буд ки тарзи зиндагии мардум, яъне мушкилотҳои мардум аз ҷониби давлат, аз ҷониби ҷомеа ҳал карда мешавад. Мушкилотҳои иқтисодиву иҷтимоӣ. бале иқтисодӣ, иҷтимоӣ ё ки аз ҷониби ҷомеа дастгирӣ карда мешавад. Айни замон дастгирии иҷтимоӣ кам аст, дастгирии масалан мактабӣ кам аст, дастгирии дигар кам аст. Як устод бисёр суҳбати хуб карданд. Гуфтанд ки имрӯз мард будан бисёр душвор аст. Мард будан бисёр душвор аст. Баъдан боз давоми суҳбат кардем, боз гуфтанд ки занам будан бисёр душвор аст. Яъне метонем шарҳ диҳем барои чи душвор? бале, албатта. Боз суҳбат карданду гуфтанд ки кӯдак будан низ душвор аст. Акнун бинед ки дар инҷа мард будан душвор чӣ маънӣ дорад, зан будан душвор чӣ маънӣ дорад, кӯдак будан душвор чӣ маънӣ дорад. Мард ба он маъное ки имрӯз вақте ки мардонавор ба касе кӯмак мерасонӣ, вақте мардонавор воқеан барои ҷомеа яъне як заҳматеро анҷом медиҳӣ, тарафи дигар ё ки як нафари дигар шуморо истифода мебарад ва ҷиҳатҳои нозукии шуморо ёфта, масалан аз ягон ҷиҳат шуморо зарба мезанад. ва барои ҳамин мардонавор нишон додану мардонавор ба мардум кор кардан боис мешавад ки мардуми дигар аз ин чиз истифода баранд ва камбудии шуморо дарёфт кунанду ба шумо зарба зананд. Зан будан барои чи душвор аст? Зан будан барои он душвор аст ки зан ҳамеша зери мавриди шиканҷа, зери мавриди истифода қарор мегирад. мо дар ҷомеае ки якам ҷомеаи дунявӣ аст, бахусус оне ки дар шаҳру ноҳияҳо зиндагӣ бале мекунанд, оно дигар шиканҷаро ки раво намебинанд ба худшон. Шиканҷа намудҳои худаша дорад. яъне зӯроварӣ намудҳои худаша дорад. Фақат Зӯроварӣ, мушуллағат нест. бале, фақат мушуллағат нест, зӯроварӣ психологӣ аст, зӯроварӣ иқтисодӣ аст, зӯроварӣ ҷисмонӣ аст. Кӯдако чи душвор ан дорад? акнун кӯдак чӣ душворӣ дорад? Имрӯз кӯдаке ки ба мактаб меравад, ғами ӯро мактаб хӯрда наметавонад, ғами ӯро ҷомеа намехӯрад. Дар пештар вақте ки кӯдак ба мактаб мерафт, дар зери назорату дар зери ғамхории мактаб буд. ва вақте ки дар кӯча меомад, калонсол ё ки муаллимам ба он сарзаниш ё ки ҳамун як роҳи дурусти ки ба роҳи бад наравад насиҳат мекарданд, кӯшиш мекарданд ки ба он бифаҳмонанд хатои худо ё ки ба роҳи дигар наравад. Лекин имрӯз кӯдаконе ки дар мактаб ҳастанд дорои мушкилот ҳастанд, дорои мушкилоти психологӣ ҳастанд. Кӯдаконе ки дар ҷомеа ягон хатогӣ мекунанд, ба ҷои масалан онро бо роҳи рост бурдан, баръакс ӯро бо роҳи дигар истифода мебаранд. Яъне кӯдак дигар ҳайрон мондааст ки кадоме аз ин самтҳоро интихоб кунад. Дар мактаб муносибати хуб надорад, дар мактаб саводи кофӣ шояд надорад ки таҳсил кунад, муносибаташ бо рафиқон хуб нест, ин муносибата муаллим дуруст дарк карда наметавонад. Дар хона меояд мебинад ки баҳои хуб гирифтагӣ нест, волидайн асабӣ мешавад. Яъне кӯдак ҳайрон мемонад ки чӣ кадом сам кадом роҳа интихоб кунад, чунки он нафар таҷрибадор нест. Яъне худ ҳамино фаҳмидам ки ҳолам оилаҳои мо ё ки шахсҳои алоҳида психологияи худшонро надоранд. бале, албатта. Шумо барои чанд оила масалан худатон хизмат мерасонед? бисёр саволи кунҷкобона. Ман махсус оилаҳоеро ки барои онҳо хизмат расонам то ҳол нест. танҳо барои худам ҳамчун психолог ба оилаи худам албатта хизмат мекунам. Анакнун дар ҷомеа уман дар фаъолияти психологӣ ду намуди психологон ҳастанд. Яке психологони касбӣ ҳаст, дигаре психологони ҳаётӣ. Психологони ҳаётӣ метавонанд беҳтарин шахсони наздики мо ки таҷрибаи зиёди ҳаётӣ зиндагӣ доранд онҳо бошанд. Масалан барои мо метавонад модар ё ки падар ё ки бобо ё ки биби
онҳо ҳамчун фаъолияти психологи ҳаётиро ба мо яъне иҷро кунанду таҷрибаҳои ҳаётиро ба мо фаҳмонанд. яъне дар ҷомеаи мо тарзи сохта шудагӣ аст ки дар ҳамон авлод дар ҳамон хонавода модар ё ин ки падар ё ин ки як шахси бо таҷриба ҳамчун фаъолияти психологро анҷом медиҳад. ولی فهمیدم پس این شمار زیادی که ولی در شعبه شما هست و تحصیل میکنن اینو ختم میکنن پس کجا جای کار مییابند کجا کار میروند؟ айни замон дар мактабҳо бо дастгири ҳукумати шаҳр дар мактабҳо аллакай ҳамун басти корӣ ё ки як чӣ мегӯям як қисмати кори психологи мактаб як саҳми кори психологи мактаб бале дар шаҳри Душанбе аллакай кушода шудааст. як басти кори дар як мактаб акун баст гуфтан яъне як нафар ба кор қабул карда мешавад бисёр кам аст. бибинед кам аст. он нафароне ки имрӯз дар мактаби миёна дар Тоҷикистон ҳамчун психолог фаъолият мекунам, ман офарин ба орои онҳо мегӯям ки дар ҳамин гуна душвориҳои яъне ҷомеаи имрӯза тоқат карда кор мекунанд. ولی در موضوع اساسی خودمان بگذاریم دورانی که این جنگ پوتین با اوکراین شروع شد یک تهلکه و هنگامه دیگر چند روز پیش تاجیکستان را فرا گرفت. بالا رفتن نرخ سوزشواری نرخ آرد ولی متاسفانه همین نرخ آرد و سوزشواری باز در همون حالت اولش قرب 2 روبل پایان رفت. یعنی مردم در تهلکه افتاد. در همین حالات باید مردم ما چیکار کنند در چه حالت باشند؟ بله بسیار حالت‌هایی هستند که мардум аз нафаҳмидани зиёд ба ҳолати тарс меафтанд. яъне як сабаби асосии тарс ин маълумот надоштан аст. мо фақат ба ҳамон маълумотҳои ё ки таҳлукаомез такя мекунему яъне рафтан мегирем. яъне маълумот ки кам дорем маълумотҳои дақиқ ки кам дорем ба ҳамон воҳима ба ҳамон суханҳои пешниҳод карда дода мешаванд меравем. яъне дар муҳити Тоҷикистон чӣ кор бояд кард ё ки чӣ гуна масалан қабулкуниҳо бошад? мо бояд таҳлил кардан ёд бигирем. мо таҳлил намекунем. пешниҳод шуд дарҳол ҳал мекунем. мо таҳлил намекунем, натиҷагирӣ намекунем аз он. дарҳол қабул мекунем. яъне хулосабарорӣ намекунем. мардум бояд ба ин чиз омода бошад ки ҳар як мушкилӣ ҳар як ҳодисае ки ба вуҷуд меояд ин албатта ягон хубиам дорад. ҳама чиз бад намешавад. ҳама чӣ масалан манфӣ шуда наметавонад ё ки ҳама чӣ мусбит шуда наметавонад. яъне мардум бояд дар вуҷуди дар шуъури мардум ҳамин гуна маълумот ҳамин гуна яъне тасаввурота ҷо кардан дар кор ки ҳар як ҳодисае ки мешавад ҳам ҷиҳати манфӣ дорад ҳам ҷиҳати мусбит. воқеан мардум дид ки нархи сӯзишворӣ боло рафт нархи орд боло рафт қурби рубл поён шуд яъне мардум дигар хоҳӣ нахоҳӣ воқеият дид ва бояд аксуламал кунад. бале дуруст аст ки барои чӣ ҳамин хел ҳодиса рӯй дод? чунки қариб 70-80% мардум ба ҳамон яъне фиристода ё ки ба ҳамон рубле ки аз Россия ворид мешуд ба ҳамон зиндагии худаша пеш мебурд. ва вақте ки ин ҳодиса ба вуҷуд омад якбора ба ҳолати таҳлука гирифтор шуданд. акнун дар ин ҳолат чӣ кор кардан лозим аст? дар ин ҳолат мо ҳамавақт яъне омода буданмон дар кор аст. мо аз ин ҳолати баъда бо сахттар шадидагӣ будем. аз ин ҳолат яъне дар ҳолате буд ки дар хона ба ҳафтаҳо масалан дар оила буданд ки ба ҳафтаҳо нон намедиданд, нон намехӯрданд. бале яъне мо ҳамин чизҳоро ба хотир биёрему ҳанун пештара ба хотир биёрему зиндагии ҳозирро тасаввур кунем. яъне аз нигоҳи психологӣ ҳамун гузаштаро ҳамеша ёд кардан ба манфиат аст ки ҳамеша мо аз ҷанги 92-97 ёд мекунем. ин ба фоидаи мо аст, ба зиён нест баръакс. дуруст аст. бисёр як саволи бисёр мувофиқ омад. одам бояд ҳамин гуна тасаввур кунад, ҳамин гуна бояд сохтор дошта бошад ки аз таҷриба бояд биомӯзад. яъне як равияи психологияи маърифатӣ ҳамин аст ки одам аз таҷрибаи худ меомӯзад, аз таҷрибаи худ ёд мегирад. он нафароне ки ҳамин солҳои яъне гузаштаро ҳамчун таҷрибаи зиндагӣ қабул карданд, онҳо ба ин чиз он қадар реаксияи манфӣ зиёд нишон надоданд.
лекин он нафароне ки ҳамун солҳои гузаштаро ҳамчун манфӣ қабул карданду имрӯз ҳамин ҳодисаро боз манфӣ қабул карда истоданд, маъноиро дорад ки он шахсияти худша насохтагӣ аст. Он аз таҷрибаи ҳаёт чизеро гирифтагӣ нест. барои ҳамин мо бояд аз ҳар як ҳолат, аз ҳар як вазъияти душвор як таҷрибаи барои худ бигирем. ва вақте ки мо таҷриба гирифтем, ин таҷриба барои ояндаи мо, барои ояндаро сохтан, минбаъд сохтани шахсияти худ замина мешавад. вале ҳамин воқеаҳоро ҳамчун як ҳодисаи мудҳиш ба ёд овардану мардума тарс додан, бахусус насли ҷавонеро ки ҳамин ҳодисаҳои 92-97 надидааст, дар дили онҳо тарсу таҳлука ҷо кардан аз нигоҳи психология то куҷо дуруст аст? яъне гап дар бораи тарзи дурусти расондан меравад. яъне баъзе нафароне ҳастанд ки ба ҳамун фарзанд, ба ҳамун наврас мегӯянд ки шумо ҳоли гуруснагиро надидед, шумо ҳоли ин хеле надидед, шумо он хеле надидед. ин суханҳо ба он нафар таъсир намекунад. яъне дар ин ҷо тарзи дуруст расондани ҳамин ахбор аст ки мо чӣ гуна мерасонем ахборат, чӣ гуна мерасонем ҳамин маълумота. баъзан маълумотҳое мешавад ки боис ҳамин маълумоти барои пеш гирифтани ҳодиса аст, лекин боиси боз ҳам зиёд шудани ҳодиса мешавад. барои ҳамин яъне ҳамчун ин ҳодиса ҳамчун қаҳрамон нишон додан дар кор несту, ҳамчун як таҷрибаи зиндагӣ нишон додан дар кор ки мо ҳамин ҳолатҳоро аз сар гузарондем, баъдиро аз сар гузарондем. ин вазъияте ки ҳозир дорем, ин хеле боло ҳаст. танҳо тарзи дурусти муносибат кардан лозим аст. танҳо тарзи дурусти масалан рафту омада барқарор кардан лозим аст. дар истеҳсол Карл Маркс мегӯяд ки муҳим масалан сифати истеҳсол нест. дар истеҳсолот муҳим муносибатҳои байни шахсият. агар муносибатҳои байни шахсӣ нохуб бошанд, он истеҳсолот бад меравад. агар муносибатҳои байни шахсӣ хуб набошанд, дар натиҷа мо маҳсулоти хубам ба даст оварда наметавонем. бозам ба мавзӯи худамон мехоҳам баргардам ки дар ҷанг дар Украина аст, вале имрӯз ҳар сеюм нафар дар кишвари мо атрофи ин мавзӯъ суҳбат мекунанд. дохили нақлиёт, масҷидроҳ, донишгоҳ, маърака, ҳама ҷо мавзӯи Украина матраҳ аст. яъне ин ки мардум миёни худаш иттилоъро радду бадал мекунанд, аз лиҳози психологӣ то куҷо ба манфиат аст, то куҷо ба зиёни мо аст ки миёни ҳам баҳсу баррасу суол ҷавоб мешавад. бале, ин мо дар пеш гуфта будем ки психологияи маърифатӣ, яъне равияи маърифатии рафторӣ барои ҷомеаи мо таъсиркунанда аст. ин намуди одамҳо, ин намуди ҷомеа дӯст медорад ки касеро суҳбат кунад, дар бораи касе гап занад, касеро танқид кунад, касеро таъриф кунад, касеро боло шуморад, касеро поён шуморад. яъне ҳамин гуна суҳбатҳо ба ин намуди ҷомеа яъне таъсиркунанда ҳастанд, ҳамчун заминаи асосӣ мешаванд. албатта дар ин ҷа як қисмати одамоне ҳаст ки ақидаҳои субъективии худро пешниҳод мекунанд, лекин ақидаи субъективӣ наметавонад сиёсатро ҳал кунад. ақидаи субъективӣ наметавонад як мушкилоти ҷомеаро ҳал кунад. баръакс, ақидаи субъективӣ як тасаввуроти манфиро дар одамони дигар ба вуҷуд меорад. лекин бе ин ҳам намешавад. онҳо бояд гап зананд, онҳо бояд сухан гӯянд. бе ин ҳам намешавад. фақат дар ин ҷа чӣ тарзи дурусти қабули ҳамун маълумотҳои ҷа муҳим аст. бозам чӣ гуна мардум инро қабул мекунад ҳамин ҳолатро. масалан он дар ҳар соате ки масалан Путин дар баромадиаш мегӯяд ки корҳое ки мо анҷом медиҳем аз рӯи нақша аст. корҳое ки мо анҷом медиҳем аз рӯи нақша аст. яъне он агар чунин суханро гуфта бошад, он роҳбари давлат аст, мо барои чӣ ин хел масалан қабул накунем? ҳамаи коре ки мешавад, он чандин маротиба чандин қадамҳои худаша таҳлил кардаги аст, таркиб кардаги аст, байни чанд нафарҳо масалан раду бал шудаги аст. барои чӣ мо дар бораи ҳамон масъалаҳо боз гап занем? худи шумо имрӯз бештар киро чӣ меҳисобед, яъне ҷабр дида меҳисобед, Украинаро ё Русияро? кадоме аз ино бештар ҷабр диданд?
ولی از پسیخولوژی کمک به سیاست با سیاست дода шудем. کمک یک سوال فقط. акун кадомаш ҷабрдида ҳаст дар инҷа мардуми оддӣ мардуме ки дар унҷо ҳастанд онҳо ҷабрдида ҳисоб мешаванд дар Украина баъдан он нафароне ки дар ҷанг ҳалок шудагӣ ҳастанд аз тарафи Русиям онҳо ҷабрдида ҳастанд. акнун инҷа гап дар бораи стратегияи пешравии ҳамон давлат меравад. стратегияи пешравии давлат хай акун мон ба сиёсат ки даст задем барои худи Украина хуб мешуд ки бояд Россияро гӯш мекард, яъне бо Россия ҳамкорӣ мекард. сиёсати дугона мекард, гоҳ ба Аврупо, гоҳ ба Русия бозӣ мекард. Не, чунки агар Россияро гӯш мекард, бо он ҳамкорӣ мекард, чун ино наздик ҳастанд нисбат ба хориҷа, ба Россия наздиктар ҳастанд. ҳастанд. вале аз лиҳози иқтисодӣ агар нигоҳ кунем, имрӯз кишварҳои назди Балтик ки баробари пош бурдани шӯравӣ зуд ба Аврупо роҳ оварданд, имрӯз хеле пеш рафтанд, кишварҳои ҳарфзананд дар ҷомеаи ҷаҳон. вале ки Украина то чанд сол пеш ба Русия нигоҳ мекард, вазъияташ то имрӯз мебинем хеле бад аст аз нигоҳи иқтисодӣ. яъне Украина ина дид дар мисоли ҳамсояҳош бароям ба Аврупо роҳ овард. хайн албатта назари ман ҳаст ба он хотире ки аз хеши дур ҳамсояи наздик беҳтар. ولی از سیاست بگذاریم ولی خود همین موضوع جنگ تبلیغ شدنش در رسانه‌ها در وسایل اخباری عامه تا کجا به نفع جامعه است؟ جنگ همه وقت بدبختی میارد. در یگان حالت خوشبختی نمیارد. بینید که یک جنگی که در دولت‌های از ما دور به وجود آمد، لیکن تأثیرش نه تنها در تاجیکستان بلکه در تمام جهان رساندگی است. در تمام جهان. همین جنگ بگید که تبلیغش تا کجا با منفعت و با زیان جامعه است؟ این با زیان جامعه است. تبلیغ این با زیان جامعه است. چون که مردم آسوده بود، مردم از این چیز با خبر نبود. وقتی که مردم همین خبر تهلکه رو یعنی که در سر آورد، در نتیجه ناراحتی اون باز زیادتر شد. این مشکلات خانوادگی خودش یک طرف، باز مشکلات سیاسی دیگر برگشت. مشکلات دنیوی در برگشت. ولی با این سوال میخوام جواب بگیرم که بسیارا میگن که یعنی خدمت ژورنالیست‌ها بود که امروز دنیا توجه کرد به جنگ پوتین و اوکراین. همین در همسایه ما قریب 3 سال باز جنگ میرفت در افغانستان. دورتر از ما عراق، سوریه. چرا مردم ما در این جنگ‌ها با تهلکه و به هنگامه افتیدند و در جنگ اوکراین به هنگامه افتیدند؟ به خاطر اونه که مقدار زیادی مبلغ یعنی زندگی بیشتری مردم از حساب همون طرف بود، از روسیه وابستگی بود. برای همین در روسیه همچون چی گویم یک منبع اساسی درآمد خود را میافتند و مشکلات زندگی خود را در همون جا راه حل پیدا میکردند. برای همین اکنون شوق ذوق یا که همون فکری مردم به همون داده شد. ما از اون طرف مثلا درآمد نمیافتیم. از ایران و بله. روسیه و افغانستان اینجا. بله. یک مسئله دیگه میگذاریم با زندگی واقعی خودمون. همیشه در سامانه‌های اینترنت، در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم که یعنی هموطنای ما نفراتی که بیمارن، با کمک نیاز دارن، توجه میکنن به ژورنالیست‌ها، با بلاگرها، از مردم کمک میپرسن. و این به یک انا متاسفانه تبدیل یافته است. حالا من همین متاسفانه گفتم، شما چه نظر دارید؟ این خوشبختانه است یا متاسفانه که مردم جمع میشن به یک از کمک میکنن؟ بله، این حاضر اگر ما یک طرف بها بتیم واقعا هم خطا است. اگر ما بگیم که متاسفانه بعد در صحبت اون بیننده باز میگه که این چگونه متخصص است که به همین مسئله این خیلی نظر متاسفانه من اول شرح کردم که یعنی مردم دارن با اجازه از اونی که حق خودش طلب کند از نهاد و وزارت اداره‌های مربوطه، مردم دارن به روحیه گدایی تربیه میکنه. دیگر رو میارن به اینترنت، خونم برق ندارد، من پول برقه، بچه‌م تا بعد نیاز دارد پول تابوتی. یعنی مردم از اونی که از مقامات و اداره‌های دخلدار طلب کند، باز از مردم طلب میکنند برای یک روحیه گدایی. به همین خاطر من متاسفانه گفتم. ولی نمیدونم معلم پسیخولوژ چی میگن. بله،
аз як ҷониб ин кори хайр ҳаст ки масалан он нафароне ки хайр мекунанд, нафароне ки хайрхоҳ ҳастанд, он нафароне ки воқеан ҳам барои кӯмак ба дигар нафар ҳаст, онҳо ҳам қаноатмандии маънавиро мегиранд ва ин нафаре ки ниёз дорад ҳам ниёзҳои худаша қонеъ мегардонад. Аз ин ҷиҳат ин хуб аст. аммо аз ҷиҳати оне ки дар мардум одатҳои бад пайдо мешаваду одатҳои танбалӣ пайдо мешаваду одатҳои ба роҳи осон дарёфт кардани маблағ пайдо мешавад, аллакай ин хато мешавад. аллакай ин ба манфиати бади ҷомеа ба вуҷуд меояд. яъне таъсири манфӣ ба ҷомеа мерасад. чунки дигар роҳи осона дар назди журналист ба мардум муроҷиат кардан мебинад. масъулият ба дӯши худ намегирад. худаш кӯшиш намекунад. дигар як сухани холӣ тамом маблағ пайдо шуд, рафта мушкилоти худаша ҳал кард. лекин дар ҳолати дигарам бозам агар такрор шавад, он нафар дигар имконият надорад, он нафар дигар ҳоҷати ба вуҷуд омадаро бароварда наметавонад. ягона роҳ ҳамун самта пайдо мекунад. умуман имрӯз таваҷҷӯҳи ҷавонон ба ҳамин факултаю шӯъбаву илми психология чӣ қадар? ҷавонон меоянд ё ки онҳоро тавассути маркази тестӣ ба ин тараф равон мекунанд? бале, бисёр саволи муҳим пешниҳод кардед. айни замон дар факултати фалсафа ки шӯъбаи ҳам сиёсатшиносӣ, ҳам кори иҷтимоӣ, ҳам ҷомеашиносӣ, ҳам равандҳои сиёсӣ, фалсафа ва психология ҳаст. дар муқоиса гирем, ихтисоси психология нисбат ба он дигар шӯъбаҳо донишҷӯи зиёдтар дорад. хоҳишманданд ё ки инҷа меянд маркази тестӣ? аз маркази тестӣ ки мувофиқи қоида чанд нафар 25 нафар ҷудо шудагӣ аст, минбаъд интиқол мегиранд аз дигар донишгоҳ, аз дигар факултаҳо интиқол мегиранд. дар курси 2 аллакай 3 ин гурӯҳ яъне 2 тақсим мешавад. ҳатто яъне 40 нафар 45 нафар баробар мешавад. барои ҳамин таваҷҷӯҳи мардум ба илми психология яъне зиёд шуда истодааст, сол то сол зиёд шуда истодааст. ин албатта барои пешравӣ ҳаст ки мо акн бояд рӯ биёрем, бояд ба илм рӯ биёрем. дигар ҳоле боз ба зиндагии иҷтимоии мардум баргардем. эҳсос мешавад ки имрӯз рӯҳияи эътирозии мардум, рӯҳияи даъвои мардум якам боло шуда истодааст ва мардум камкам дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус дар саҳифаи ютуб эҳсос мешавад ки мардум даъво мекунанд дар баъзе барномаҳои мустақим, дар баъзе расонаҳои дохилу хориҷ. яъне ҳаққи даъво кардану талаб кардан бедор шудааст. ин аз нигоҳи илми психологӣ хубӣ дорад ё бадӣ? албатта як фан ҳаст бо номи конфликтология. конфликтология мегӯяд ки агар ихтилоф дохилӣ бошад, фақат дар дохил саб зад, он оқибати манфӣ дорад. яъне маънои ҳамин сухан ин аст ки агар ҷиҳатҳои манфӣ дар ботини инсон ҷамъ шаванд, он як рӯз не як рӯз метаркад ва оқибатҳои бадтариро ба вуҷуд меорад. пас эътирози мардум бо сабаби муайян, бо ягон сабабе вуҷуд дорад. яъне бо ҳамин восита мушкилотҳои ҷомеа ошкор мешаванд, бо ҳамин восита камбудиҳои ҷомеа ошкор мешаванд ва тарафи дигар, тарафи масъулиятнок, тарафи масалан агар давлат гирем, оҳиста оҳиста ҳамон камбудиҳоро дарк мекунад, аз пайи ислоҳи ҳамон мешавад ва як ҷомеаи солим ба вуҷуд меояд. пас ин хуб аст, яъне агар мардум аз ҳаққи худаш талаб кунад. ин хуб аст, фақат ба ҳамун дуруст муносибат кардан лозим аст. дуруст муносибат аз тарафи мардум ё аз тарафи масъулин? аз тарафи масъулин. анаку инҷа ҷолиб аст ки чанд вақти охир вақте ки баъзеҳо яъне талаби ҳаққи худашонро мекарданд, аз тарафи баъзе ниҳоду мақомотҳо зери фишору шиканҷа қарор мегирифтанд ва бозпурсӣ қарор мегирифтанд. ва ин сабаб мешуд ки боз ҳамсояу хешу табору 100 нафари дигар аз ҳаққи худаш талаб накунад. агар дар хонаш барқ нест, хомӯш истад. яъне роҳаш ба таъмир ниёз дорад, хомӯш меистад. яъне ҳамин тарс додан то куҷо роҳи дуруст аст ё хато?
дуруст аст, як равияи бихевиоризм аст. Дар таърихи илми психология як равияи бихевиоризм ба вуҷуд омадагӣ буд. Акнун барои идора кардани мардум, барои идора кардани ҷомеа каме душвориҳоро ба вуҷуд меовард. Он равия ҳамин гуна тадқиқота пешниҳод карда буд ки махсусан аз ҷониби Скиннер ҳамин гуна тадқиқот гузаронд. Дар як хонаи махсус каламушеро сар дод, каламуши гурусна. Ва он каламуш чанд маротиба кӯшиш кард, нохост дасташ дар як пояш дар як ричаке мерасад. баъди ин расидан барои он ғизо меояд. баъдан ҳамун корро чанд маротиба такрор мекунанд. яъне вақте ҳаракатҳои беихтиёр мекунанд, нохост мерасад, дигар ҳамун одат мешавад. вақте ки гурусна монд, ҳамун ричака мерасаду аз боло хӯрок меояд. баъдан боз вақте ки одат шуд дар ҳамин каламушҳо, дафъаи дигар ки гурусна мерафт, ҳамун ричака мезад, дигар ғизо намеомад. як маротиба дигар мезаду ғизо намеомад. дигар ҳамун кор назди ҳамун предмет нарафт. аммо ин эксперимента дар одамон гузаронданд. дар одамон чӣ гуна гузаронданд? одам бояд як доираи мушкилота мегузашт, як доираи мушкилоти махсуса мегузашта, баъд аз онҷа маблағ меёфт. ҳамин одам як маротиба ин мушкилота гузашт, рафт маблаға гирифт. маротибаи дигар ҳамин кор боз такрор шуд. баъдан дар инҷа посибон монда ки ба ҳамин кор, ба ҳамин яъне ҷои эксперимент бояд касе нагзарад. ва он нафароне ки як маротиба маблағ гирифта буданд, маротибаи дигар омадан дидан, албатта эксперимент аст ку он посибонҳо ба ҳар тараф нигоҳ мекарданд ва вақте ки посибон ба ҳар тараф нигоҳ мекунад, ин нафар як бор гирифтагӣ аст маблағ, чашми посибона дур мебинад, медарояд, мебинад ки нест маблағ, меравад. бо чанд муддати дигар бо ҳамин кор такрор мешавад. яъне он нафаре ки як маротиба маблағ гирифта буд, ҳамин корро чанд маротиба такрор мекунад. пас ин олим ба хулосае меояд ки идора кардани ҳайвонот осон аст. чунки танҳо стимул додан ва нишон додани ҳамон кор осон, лекин идора кардани одамизод, идора кардани одамон бисёр душвор аст. ҳозир дар идора кардан на танҳо шуур, балки эътиқод рол мебозад. на танҳо шуур, балки эътиқод. он як маротиба гирифт, шуурона маротибаи дуюм рафт ки наёфт. лекин маротибаи сеюму чорум он эътиқод боварӣ дошт ки мабодое ҳаст, мабодое меёбам. дар инҷа боварӣ, дар инҷа эътиқод ҳаст. пас дар мардум на танҳо ба воситаи шуур оно бояд идора кард, на танҳо ба воситаи тарс, балки ба воситаи эътиқоди онҳо, яъне кор кард. яъне дар ҳамин ҷомеаи мо бояд ба эътиқодам эътибор бидиҳем. мутахассисони махсусиро барои эътиқоди мардум кор кардан яъне омода кунем. инҳо бояд ки аз ҷониби худи давлат яъне пешниҳод карда шаванд. бояд аз ҷониби ҳамун мактаб, бояд дар мактаб як нафаре бошад ки эътиқоди диниро дуруст ба роҳ монад. ҳозир имрӯз масалан дар мактабҳо идора кардани синфҳо душвор аст. вақте ки як нафар аз шояд ягон ҳадисе пешниҳод мекунад, хонандаҳо онро гӯш мекунанд. Пас чаро имрӯз бархурди ҳукумат ва ё давлат бо дин якам агар камак сард шудааст, яъне назората сахттар карда? сабаб дар чӣ буд ки мардуми мо аз ҳад зиёд ба дин дода шуд, ба илм камтар дода шуд. дин мешуд ки ба манфиат истифода буд мисли дигар давлатҳо? албатта мешуд, лекин мо ҳамин гуна мутахассисон надоштем. ҳозир мутахассиси мо мушкилот дорад. дар самти мактаб, дар самти идораҳо, дар самти дигар мутахассисони яъне соҳибтаҷриба камтар ҳастанд. мо ягона мушкилоте ки дар мо ҳаст,
шояд мутахассис бошанд, лекин мутахассисоне ки воқеан ҳам яъне дараҷаи баланди касбӣ доранд, онҳо кам ҳастанд. мутахассис гуфта кира дар назар доред ки яъне мешуд аз дин истифода кард ба манфиати давлату ин қадар фишор намеовардем болои дин? мутахассисони албатта ҳам соҳаи динӣ бошад, ҳам соҳаи дунявӣ бошад. яъне мо бояд беҳтарин муаллимҳоро тарбия карда битонем. мо бояд беҳтарин ровиҳоро тарбия карда, беҳтарин техникоро тарбия карда битонем. анакнун ҳамин самтаки яъне омода кардани мутахассисон ки мушкилот дорем, дар натиҷа اون نفری که به جامعه چیزی رو میرسوند، اون نفری که در جامعه اداره کننده است، اون نفری که مسئول اداره کننده است، نمیداند که با راه معاشرت، با راه مثلا دیگر سمت هایی که برای راه درستی حل مسئله است یعنی استفاده برد و بیشتر از همین راههای مثلا شاید ظلم، شاید ترس دیگر استفاده برد. یک سوالی آخر پیش از انجام صحبت، در شبکه‌های اجتماعی مردم بیشتر ویدیوهایی که تفریحی هستند، ویدیوهایی که فحش هستند بیننده بیشتر دارند نسبت به ویدیوهایی که مثل صحبت‌های من و شما و ویدیوهای فرهنگی و فراغتی. یعنی این از کجا منشأ میگیرد در روان انسان، در پسیخولوژی انسان؟ توجه به اون طرف بیشتر است. بله. مشکلات مثلا در همین است که آدم اول طلبات‌های فیزیولوژی، بعد طلبات‌های بی‌خطری، من بعد طلبات‌ها به محبت، به کسب و طلبات به خود تشکل دهی و به خودشناسی و بعد به اونها میرود. اینا خیلی هم آخر جایی که ما مهم میگیم. اکنون وقتی که مردم در طلبات‌های یعنی اولین درجه هستند، فیزیولوژی هستند، اونها آدم رو عذاب دادن میگیرن. هرچند که مثلا عالم هست، هرچند که یک شخصی با ابرومند هست، لیکن اون طلبات‌های فیزیولوژی قانع نشده دارد. اون در لحظه‌های مثلا دشوار، لحظه‌هایی که کسی او را نبیند، از همون ویدیوها، از همون کارهایی که از همون لحظه‌های استفاده می‌برد، چون که نیاز وجود دارد، نیاز دارد، طلبات دارد. برای همین خاطر جامعه داریم که همه به طلبات فیزیولوژی نیاز دارند. اما در جامعه جهانی 70% مردم در همین دو طلبات اول زندگی میکنند. فیزیولوژی بی‌خطری. یعنی کم هست که با طلبات محبت. در ما باز زیادتر از طلبات به محبت. در ما هست. در ما بین زیاد است. چون که اگر ما میبینیم که کسی نیاز به کمک دارد، ما با او کمک میرسونیم. ما میبینیم که کسی مثلا یک مشکلات پسیخولوژی را گرفتار است، درها کوشش میکنیم که با او یک کمک برسونیم. این البته از طلبات محبت سرچشمه میگیرد. بازم یک سوال دیگر پیدا شد در ذهنم. اکثرا اویله‌های جوان وقتی که سبب جدا شویشون میفهمیم، سرچشمه جان، سرچشمه اولش امروز 2 کیلو کارتوشکا در خانه نمیرسیده است. 1 کیلو شکر نآورد از شوهر. در همین حالات اویله‌های جوان که روبروی همین مشکلات اقتصادی روبروشان، در همین حالات باید چیکار کنند؟ اگر همون روانشناسای مردمی که شما گفتین بزرگسالان نباشند و در اویله هم یکون روانشناس بند نباشد، کیرانه کرده، چیکار کنند این اویله جوان؟ این اویله جوان اگر در حالت داده شده چیکار باید کنند؟ هست نفرانی که در حیات ما با اون باور داریم، یعنی با اون نفرانی که اویله هایی که جوان هستند همین گونه مشکلات در اونها پیدا شده است، ما یک دوستانی تجربه دار داریم، یک شخصی داریم که تجربه زندگی نسبتا زیادتر دارد. ما در حال به خلاصه نیاییم و نزد همون نفری تجربه داریم. کنی اون چی میگوید همین مسئله؟ شاید این تجربه دار مادر باشد، شاید پدر باشد، یک شخصی که یعنی ما باوری زیاد داریم. چون که اگر ما با شخصی که باوری نداریم با اون مراجعت میکنیم، این مراجعت شما باعث آوازه شدن، باعث مثلا گپ‌های پست و بلند در مردم پیدا می شود. یعنی چندین نفران هم یعنی مراجعت کردن، گفتن که من همین خیلی مشکلات داشتم، با دوگانه هم گفتم، با دوستم گفتم، این باعث شد که باز آوازه های پست و بلند دیگر من با کسی باور ندارم. یعنی همین مثلا مخصوصیت ها است که پسیخولوژ یعنی کار کرده است، پسیخولوژ فعالیت میکند. نباشد هر کس میتونه به هر کسی دیگر همون فکری خودش، طلبات خودش، مثلا مشکلات های خودش گپ زند. در دوشنبه روز مرکز پسیخولوژی هستن؟
албатта марказҳои психологӣ ҳастанд, баъзе нафароне ҳастанд ки бо равияҳои гуногуни албатта психологӣ кор мекунанд, махсусан дар ҳамин донишгоҳи миллӣ кафедраи психология як машваратхонаи психологӣ алоҳида ҳаст. мардум меяд барои албатта шумо хизматрасонитон пулакӣ аст ё ройгоҳ? албатта хизматрасонӣ пулакӣ мешавад, чунки бештар психолог ба одаме кор мекунад ки он нафар на танҳо аз ҷиҳати молӣ мушкилот надорад, балки аз ҷиҳати психологӣ мушкилот, яъне аз ҷиҳати нафаре ки аз ҷиҳати молӣ ҳам мушкил дорад, инам метавонад ба яъне психолог вай шавад ниёз дошта бошад. асоси мушкилотҳои психологӣ, яъне назди психолог ки меяд? Он нафаре меяд ки мехоҳад дар зиндагиаш тағйирот ворид кунад, он нафаре меяд ки мехоҳад зиндагиша бисозад. пас барои зиндагиро сохтан албатта масъулият гирифтан дар кор ва ҳамин махсусиятам ҳаст ки вақте ки бо як нафар дӯстат, бо як нафар шиносат ба хотири хайр кӯмак мекунед, он сухани шумо таъсиркунанда намешавад. он баръакс он нафари дигарро танбал мекунад, дар ҳолатҳои душвор боз меояд ба сари шумо ҳамон ҳолата холӣ мекунад. бале айни замон як ҳолати дигаре ҳаст ки як намуди зӯроварӣ, ин ҳамон ҳаст ки одамро намехоҳад маҷбур кӯмак мекунед. ин як намуди зӯроварии психологӣ ҳисобида мешавад. охири суҳбат аз мо наздик аз 40 дақиқа зиёд шуд ки бо муаллим дар шӯъбаи психология факултети фалсафаи донишгоҳи миллӣ суҳбат карда истодаем ва агар анҷоми суҳбат боз барои бинандаҳои саҳифаи мо ва саҳифаи худатон чизе гуфтан хоҳем? албатта донистани психология барои ҳама муҳим нест. агар нафарони хоҳишманд бошанд, нисбати психология шавқ ҳаваси зиёд дошта бошанд, метавонанд дар канали психологи амалӣ ворид шаванд. агар хоҳанд яъне обуна шаванд, агар нахоҳанд яъне ин маҷбурӣ нест, чунки метавонед тамошо кунед, чунки метавонад психология таъсири манфӣ расонад, метавонад таъсири мусбит расонад. ва он нафароне ки бемории рӯҳӣ доранд, бемории масалан шизофрения доранд, тамоман ворид нашаванд, чунки ин ҳолат, яъне ин донишҳои психологӣ бозам мушкилотҳои онҳоро зиёд мекунад. барои ҳамин худатонро шиносед, донед. агар барои шумо ҳис кардед ки ин донишҳо лозим ҳастанд, пас дар саҳифаи мо шинос шуда саҳифаи моро гӯш кунед. агар ки не, ихтиёр дар шумо аст бинандагони гиромӣ. салом сарлами хонобод бошед. ман боз чанд лаҳзаи дигар тақрибан 45 дақиқа як баҳси дарс, як пар мегуфтем дар донишгоҳ дар дарс будем ва худамон боз дубора дар донишгоҳ эҳсос кардам. сипос ба муаллими азиз ки вақтшонро ҷудо кардам барои суҳбати мо. хоҳиш мекунем ки ин ва дигар видеоҳои моро чанд вақти охир бо VPN бубинед ки мо шод мешавем ва ҳатман назару андешаҳои таҳлилӣ бинависем бе дашному ҳақорат. бисёр хоҳиш мекунам. зинда бод сух, собод оромиш дар рӯи дунё ва дар Тоҷикистон. Падруд то дурудҳои дигар. саломат бошед.